Не ҳамун тарафе ки занг кадомеро гуфтесай, нанавис, нанавис, баъдан дашном мекунад, ҳамун ба ту рабт надора, умуман ту нести вай. Нанавис мегум, вообще нанавис гуфтаистодам. Дани падарат бигум баъдан. Ба худо қасам, ман нестам. Яъне ки нигоҳ кунед, бародаро, мисол и одам рад накарда, сек дашном накарда, дашном кардаги айша. Фақат ӯ дашном дар он вақт нест ва ӯ одамеро ки дашном кардагиай Муҳаммадҷон, чӣ гунае ки бародар мега, ба ин рабт надорад. Ҳамада салому алайкум, бародаро, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва ин рубрикаи асосан ҳаёти муҳоҷирай, лекин дахл дора ба антидаҷолам, чунки дар бораи яке аз даҷолҳо сухан меравад. Мега, акай бобоҷон, дар руд нур намонда, нура чикор мени сума парту. Хай, барномаро тамошо мекунем, баъдан шумо хуб худтон мефаҳмед. Лайк монданро фаромӯш накунед барои дастгирии барномаҳо, дӯсто, ва он боша оғоз мекунем. Дар ҳамин ҷа мехостам хотиррасон кунам, бародаро, чӣ гунае ки шумо медонед, ман розыгрыш гузарондагиам дар курси блогерӣ ва гуфтагӣ будам, ки 3 рӯзи ид давом мекунад. Охирон рӯзаш то рӯзи нӯҳум, 10-ум числа маҳкам мешавад. Агар ки видео пеш аз маҳкам шиданаш ба успеть кунад бубурояд, пас шумо имконият доред, ки бо тахфифи 66% ба курси блогерӣ роҳ дошта бошед барои ҳамешагӣ. Яъне ки вақте ки шумо роҳ меёбед ба курс, ҳамеша дар ӯ роҳ дорен, метавонед ҳамеша дар рафти кортон тафтиш кунед, маълумотҳоро бинен, чизеша ки намефаҳмен, ва ҳамчунин дар оҷа бо чат ҳастае, ки бо ман метавонед суҳбат кунед, агар ки ягон чиза бозам нафаҳмед дар давоми кортон. То вақте ки дар ҳамун курс ҳастен, ҳамеша роҳ дорен ягон чира пурсен. Ин тахфифи 66% ҳамин қадар ночизае, ки вақте ки шумо муваффақ шудем дар ин кори худтон, аз як видеотон даромада мегирем. Яъне ки шанси хеле ҳам хубае, ки тамоми маълумотҳои блогерӣ дар шумо лозим бошад барои блогер шидан, аз ин курс метавонед, ки дастрас кунед. Ссылка барои ворид шудан ба курс дар якум комментария закрепить шудагиа. Антидаҷол. Хоб, салом алейкум, бародар. О алейкум ассалом. Хуби, тинҷӣ, саломатӣ хуб? Алҳамдулилло, мешава. Мебинӣ маро, мешунавӣ хуб? Бале, бале, акай Муҳаммад Сем Шариф. Салом алейкум, бародаро. Касе ки агар нашиноса, и бародарам, маам ҳоло бигӯем қати шумо якҷоя шинос мешем, яъне ки чӣ гуна шинос. Хеле хубтараш сухан меган, аз давони Луқмон хуш аст, худаш гап зана. Яъне ки як кор шидагӣ будааст дар сари ин бо даҷҷоли рақами д лангулӣ. Ну, асостарак агар ӯро унвонша рақами як монем, созтар мешавад, чунки чем ай лангули, то есть ки рақами д мо Муҳаммадҷонро дар назар дорем, лекин дар асл бигирем, рақами як монемша хубтар мешавад, чунки лангули даҷҷоли хеле беақлтаракайда. Sen nimaga yozmaysan, sen nega jimsan, gapir. Бо ӯ баақлтарак шай, чунки мега ку фелшрай, даҷҷоли фелшер. Хоб, бародар, сухан ба худат. Ана чӣ мушкилӣ шидагиай байни шумову и, яъне ки сабаби муроҷиатат ва дар барнома иштирок кардан барои чие? Аввалан, ассалому алайкум ба ҳамаи шумо бародарон, ба ҳама кулли мардуми муҳоҷир. Номи ман Муҳаммадалӣ Мустақим ҳастай. Чанд солае ки ман дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунам, дар ҳамин Россия муҳоҷирон, ба ҳама бародарон ман ягон Кулубай, Ванҷай, Тавилдарай мешиносам. Ба ягонташ ман ҷанг шидагӣ нестам то ҳамин рӯза. Не ягон чи агар озор дода бошам, ҷанг шида бошам, бо буроян биган, ҳамун бобоҷон 88 сурати маро монда, мега ба тамоми муҳоҷиро, ки и ҷиноят содир кардай, соҳибои и бобурӯин гап занед. Ман зангаш задам, гуфтам, акай бобоҷон, ту ғармӣ будай, ман тоҷику будӣ, мо ту ҳамшаҳрем, ту тоҷики, ман тоҷик, ман шарм медорам дар ҷа қайта ҷанг кунам. Мана клубишам медона, ғармишам медона, ҳамаш медона. Бачаҳои клуб занг задам, мега, э бародар, мо қайти нонамаъқулдагӣ, мо медонем ту чӣ қадр сағираи камбағале, биё мо организовать чӣ мекунем, гап мезанем. Гуфтам, ака, кордор нашем, кордор нашем, иҷа чӣ гап пешидеста байни ман бобоҷон, ира бояд мо ҳал кунем. Ман фикр кардам, и бобоҷон риш дораву, Қуръон мефурӯшаву, хонаи худо мерававу, ба ин мо мақсад я общий язык меёбем, мо мусулмонем, алҳамдулилло. Вақте ки ман бобоҷонро фаҳмидам, ки як даҷҷоли худо задай, открыто текста дар рӯш гуфтам, гуфтам, акай бобоҷон, қасам ба номи худо, чӣ коре ай дастат меояд бикун, ба якмуш ман гунаҳгор нестам. Ҳамун коргарои амнията айнум шу гап зад, ай генерало, айнум ака Исмоил гап зад, гуфтим зангм бизанам. Зангм задан акай Муҳаммад. Қасам ба Худо, ман ягон чай худам давоид намекунам. Ӯ бобоҷон блогерай, запись дорам ҳамин записро. Зангм зад як бародар амнияти Тоҷикистон. Вақте якум сурат ман телеграм адамондагиай, гуфт ту ҷиноят содир кардӣ, бубуру ранги худадам ки дар экран. Ман биромадам. Гуфт ба бобоҷон чӣ хел ҷанг шидӣ? Барои чӣ ҷанг шидӣ? Мега ҷиноят содир кард. Гуфтам ин бобоҷона мардаке сайдни чӣ мекунад? Бобоҷона сайдни кардам, гуфтам ман чӣ ҷиноят содир кардам? Гуфт ин политика барои тра ёфтан. Бубурӯи алоқада қатима сағира. Баъду бачаҳо пурсиданам, гуфтам ака, ман як компания, ман ягон на дуздим, на ғар. Ҳамун тай комментария бобоҷона бихоне сурат мамонда, ягон кас озор дода бошум, барои тирмам кунед. Ба зидди миллатам гап зада бошум, барои ҳукми қатлам бите. Ман як турко қатӣ фирма Огузмедиа меган клиника обращаться кардам, қатим хушрӯ гап зада, ман ӯро бовар кардам. Ман баъд фаҳмидам, ки и бобоҷон мардуми муҳоҷирам ки гумроҳ мекарда мерафтан ва фиреб мекарданд. Занг задум, як моҳ ака қасам ба Худо давонданам, чек, скриншот ҳамаша дорум, видео дар инстаграм ай. Сайт Муҳаммад Ҳақ сабр картинка задагия. Записи разговор ҳамашон ҳаста. Баъд директори клиникашон 3 рӯз баъд ай Дубай мана занг зад ба номи Кемал. Биромад қатим алоқа. Гуфт Муҳаммад, тебя такой красивый имя, зачем мой клиника позоришь? Гуфтум, почему мы таджики к вам относимся уважительно, а вы к нам как свинина мошенники? Гуфт бубро алоқада, гуфт ӯ тарсид. Ма ӯро гуфтум камерада бубро, ман рӯи тра бинам. Камерада на самом деле қадим биромад Кемал, мужской поступка кард. Сумои мана то через 3 соата гузарон, маблағое ки ман перевод кардам. Дар инҷа хатогира ӯ фаҳмид. Кемай хатогира фаҳмид, ки ҳамон духтараке ки дар клиника кор мекунад ба номи Ширин, як 30 сола, 40 сола аст. Ҳамон духтарак номери бачаи амакиша мана метаҳад. Бояд номери клиника бута ман сума перевод кунам. Номери бачаи амакиша метаҳад, номери бачаи амакиш Кемайл. Не, Кемайл ай хучай Меткан. Меткана, ман дар номери Меткан перевод мекунам. Вақте сумо ма даъво мекунам, Меткана занг мезанам, мегӯям сумои мара перевод кун, мана модар ман оскорбить мекунам, миллат мо. Вы таджики таки таки. Ма гуфтам я не таджик, я тоҷик, ма доказать мекунам, ма сумома мегирам. Рафтам клиникашона съёмка кардам, суратошро партостам инстаграм, гуфтам бародар, ҳақ дорум. Бародарои тоҷик, муҳоҷир. Ай ҳамин клиника, ҳамин даҷҷоли худо не отвлекай. Ай ҳамин клиника, ҳамин муҳоҷире ки мераванд обращаться мекунед, накунед ки я мошенника. Баъд чӣ кард? Зангм зад. Соати 12 шаб. Зангм зад. Бубро алоқада, бубро алоқада, гуфтум майлиш. Чӣ ба юра хеле занг мезанӣ, сумта даъво мекунӣ. Скриншот кардам, чекҳоро ҳамаша бародари тоҷик гуфта, қасам ба Худо бобоҷона роҳӣ кардагиам. Ман ҳақ дорум ҳама бародарои тоҷика бигӯям, ки и душмани миллат мо набоша, бар падарам наълат. Ма мусулмоне. Бобоҷон ай дини ислом гап мезанад, на илми исломӣ дора, на куфирӣ. Иё як шайтонанд. Аммо акое ки ай ғарм дар ҳамн хурдӣ ман калон шудагим, ғармӣ қатъи бачаҳои клуб калон шудагим, ай тоҷико буд. Зангшон задам, гуфтам ака, ма шуморо ҳурмат мекунем, и сагтона бигире ака, беақлӣ каеста. Гуфт ки ва чай худча монтаж мекунам, мепартова дар кор шава. Аҳамият чи натиҳ. Мон гуфтам бигира. Не ки бобоҷон дар ҷои дабари ман мешид, мана мебурд, ду муш дарун мезад, футболо мекард, тоҷик гуфта ман як гапш намегуфтам. Мана дар чӣ қаҳр кард, ки гуфтам акай бобоҷон, ту даҷҷолат мекун, ман тура акай бобоҷон намекунам. Ту худо задаӣ, дар номуси заншам расидам, дар духтаршам расидам, касе гуфтам ай пишта дар ин поступкаи ту каги ба зидди миллат гап мезанам, мефаҳмам, нафаҳмам, ӯро ҳам гуфтам фалон кард. Нашид, қаҳрш кард. Коргарои амнияти Тоҷикистон бурд. Ӯ тура тирмат мекунам, мефора кору дучава, сурата дорум. Гуфт э сағира, ба мо бозӣ накун, ман генерали шинос дорум, ман ака Исмоила мешиносум, по-любому постават мекунем, тирмат. Гуфтум чӣ коре мекунӣ бикун. Ман готовам гардама бигиранд барои ҳамин кор, барои миллат. Ва ай миллати ман, ту медонӣ ки тоҷика ақорат кардан, қасам ба Худо, агар ман як чи дурӯғ гӯм, ман мусулмон не. Гуфт вы цыгане, таки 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 оскорбить гапоша гуфтанан я намуд гап гуфт, ки зур омад. Вақте бобоҷон зангм зад, ман акай бобоҷон қади эҳтиқод доштам, ман қади байни бачаҳо калон шудагим, ҳама мегашт мошенника, мана қаҳр мекард, ки ман тоҷикободиму ғармия ҳамшаҳри мана хеле таъқиб менам. Ман нафаҳмидам, ки як худозадаи даҷҷоли настоящий ҳаром будааст. Ба худо қасам, ака, и кор ҳами сабаб ши ман Қазоқистон гирехтам, рафтам. Ман дурӯғ намегӯям, мо чеки билет ҳама метр соати 12 шав килеро кард. Мана бародари акҳое буданд, ки ғармиё бо айпишти нахеда, клуби айпиштам хедан, сумум додан, гуфтам бубро. Ман соати 12 шав Россия бурмагим дар Қазоқистон. Дар Урал бачаҳои ғарми ҳами ҳамшаҳриёи бобоҷон, ман ай Урал 78 000 тенгем билет гирифтам Алмата. Ман ай Алмата паридим, рафтам бе пеши сомонира. Ҳамон коргарои амният або занг задам, гуфтам, ака, ина ман омадам. Тирма мекунем, мекушем, бигире ҳақи ӯ мардак, ҳақи ма. Ӯ мардак дар ҳаққи чандин муҳоҷиро суратҳошро меяд, туҳмат мекунад, сун кор кардиста. Баъд хулоса бобоҷонро соединить кардам. Бобоҷон гуфт, қасам ба худо, акаи Муҳаммад, дурӯғ бугум, пешаи Рамазон буд. Соединить кард ҳамаи коргарои клиникара худаш. Инами ман агар дурӯғ бугум, чизе мегӯй, бугу. Дар таи амболи худоам гуфт, ки се бор гуфт, ки акаи Муҳаммад, дистшам, ки акаи Муҳаммадҷон, чизе буд набуд, акаи Муҳаммадҷон, мо миём, мешинем, як пулачои чақчақ. Гуфтам, акаи бобоҷон, бахшид мо, яке ман тура дар номуси зан танраси духтар зан, ту бо мардак бошӣ, мана мефаҳм. Гуфт, ши чи и темара гап назад. Группаҳои ҳафт одам буд, коргарои амният буданд, коргарои лесои ғарм, ина дами овози мара бишнаванд, бубурен гап зананд. Бачаҳои гапзани Точкобод ай пиштим хестан, гап зан, ай пишти бобоҷон бесармазурӣ кунанд. Ӯ ду се бачаи гай Москва, ай клуб, ай ҳар ҷо хушва гирифтан, занг бизананд, дар ҳамун группа гӯш мекунанд. Гуфтам, бародаро, ина чӣ кун, ина сума кидать кан, сума гирифтам, ай миллатам бахшиш пурсед. Гуфтам, бобоҷон миллат чапфурӯхтагия, шумо агар ба зидди бобоҷон гап мезанед, ки ба зидди ман. Бобоҷона гаштам, гуфтам коргарои амният, ки гӯш ку, бобоҷон мара гуфтам, бикш телефонта, бубурову ҳам қашинайдим. Бобоҷона гуфтам, инҷа натсия рафтеста, ти чӣ бай хеле мекунӣ, ки бо соединить кам мана. Бобоҷон айма се бор бахшиш пурсид, тема маҳкам шид. Ҳози ай тамоми минтақаи Бадахшоншам, ғармшам, помичам занг мезанам, ба хуби қадим гап мезанам, мегӯям, бобоҷон қати бубуру, 5, 10, 15 минута ресторан, каферо платить мекунад, бишинен, як сурат мегирад, 15 минут як съёмка мекунад, ранги бародар. Фаҳмидӣ? Ма гуфтам, мо миллат ма намефурӯшам. Ман хеле бикшем, бикшам, килерош меям, мефаҳмам, чун тоҷик бошам, бифаҳмам, намефаҳмам, бикшанам. Ман ҳеҷ вақт намебурам бугум, ки одаме ки миллат ма оскорбить кард, модарам гузашта, модарма даштум кард. Ман дуздӣ нарафтам. Ман бобоҷона гуфтам, хонаи ту дуздӣ рафтам, духтарта расидам, занта расидам, ки ту мебурӣ, мегӯӣ ҷиноят содир кардааст. Чӣ ҷиноят? Ҷиноят кардам, бобуро, ҷиноят ошкор ку мардум. Ҳами аз ҳама да дарднокаш оне ҳастае, ки бародаро, ҳамагони шумо мебинен, ҳами бисёр одамо мебуранд, мегӯянд, ки Дарднокиш, акаи Муҳаммад, мебахшӣ, намие ки мора дар такой степень гумроҳ мекунанд нами одамое ки ҳаҷм. Гап дар ҳаминае, ки нигоҳ кунем, ки ҳамиё як галочкаи дар худшон мондагианд, ба мисли ки мардумда хизмат мекарда бошанд гӯё. Бародаро, нигоҳ кунен да, шумо як бор плюсу минус кунем, ки ҳамо дар асл чӣ мекунанд. Хизмат кардан, шумо агар ҳамуро ҳисоб кунем, ки як ниёзманда як видеои хайрия мекунӣ, дар канали ман шумораи видеоҳои чунин хайрияи ман аз шумораи видеоҳои ҳар дию да ҷамъоҷамъ зиёдае дар давоми кори ман. Лекин ира мо набояд чунин бикунем, чунки ира мо хизмат намекунем. Блогеро, блогеро мо сабаб мешавем, мардум мекунанд хизмата. Хизмати мардум чӣ гунае, ки ман дар як видео нависондум, бинем, ки мо бо шумо чанд қасм ҷамъ кардем. Нагуфтам, ки бинем, ки ма, яъне ки ӯ ҳамира ба худшон мекунанд як тараф. Дигараш, ба ғайр аз оне ки кореро, ки дилхоҳ блогер мекунад, як ниёзманда як видео карди, мардум кӯмакш кард, ҳамира любой блогер метавонад бикунад, ягон ҷои чизӣ надорад. Лекин ҳамин коре ки ҳамо дар байни ягон видеошон дошта бошанд, ба ҳамин худшона дар мардум хизматгор эълон мекунанду но дигар чизоро мардума дар чашмаш хок мепошанд, то ин ки набина чишона, маҳз хиёнатшона, маҳз зарару, маҳз таҳдиду, маҳз паставаҳое, ки ба ин халқу миллат мекунанд. Ира ҳаракат мекунанд, ки дар чашми мардум хок пошанд, мардум набинад. Силтавхонаи Сабура чӣ қадар ҷабр дар болои мардуми тоҷик буд, чӣ гуна пуштибонӣ карданд, чӣ гуна ҳаракат карданд, ки дигарон ҳамин корро нафаҳманд, ҳамин хомӯш шава рава. Мадам занг зан, чӣ гунае ки не мега, мадам одам мондан, занг зан, лекин натонистанд. Ман то охира бурдум, то далелҳои охирша баровардам, нишонтон додам, ки ҷабрида худаш гуфтистае, ки мара тарсондан, то ин ки ман натонистам ҳамин корро пеш барам. Тоҷикистон рафт ҷабрида, аз Тоҷикистон бо таҳдид карда кашида бурданша обратно ба Москва. Ҳамаи корро шумо медонед ва материалҳое ма дорум, ки то ҳол дар ягон ҷо нагузошта будам. Бурдангу дар як хона маҳкамон кардан, телефон ма ба ҷо кардан. Не, не. Мумкин ман мегуфтам, ҳо, ман ҳами кор шид, мара зад, ака, ману мама килия тоқ зила дармондай, но хурда наметавонам, қиртиқум намегзара, ака. Мақсад, ман мегуфтам, ки ҳо, мара ҳамиё задагиян, мумкин мурдай мара ягон лаби ҷангал меёфтам, ягон лаби баҳр меёфтам. Чӣ лангулиш, чӣ момаҷонош? Э, бача, ҷанги бегонара дастгирӣ мекунанд. СВОе ки Россия қатъи Украина задааст, ҷанги бегонара меранд, дастгирӣ мекунанд, дар байни мардум рекламаш мекунанд. Барои чиай? Кадом, яъне ки фикр кунед шумо, ҳамун борҳое ки ҳамо мебаранд, дар ҷанги Россия месупоранд, барои чиай? Кадом намуд хубӣ дар халқу миллат меорад? Магар мо одами ниёзманд надорем, ки чунин корда эҳтиёҷ дошта бошад? Ӯ камазои боре ки мебаранд, ба ӯ месупоранд, барои чиай? Ҳамин хиёнат нест? Дастгирии ҷанги бегона дар кадом чизи қонун гуфтагие, ки шаҳрванди Тоҷикистон бирава, ҷанги бегонада гуманитарный помощь бития? Дар куҷо гуфтагие? Ҳадаф аз ҳамаи корро барои чия? Худшона сафед кардан дар назди мақомоти уҷа, ки то ин ки сипар дошта бошану зидди як мардуми мусалмон, як тоҷики худшон гапзан шаванд. Мисол, ҳоло як тоҷике, ки дар муҳоҷират ҳаста, ягон кор мекунад, ин ранги коре ки зидди ӯ дора, тасаввур кунед шумо, бардор, кори зидди ӯ ай, зидди давлат нест, ягон хиёнати давлат нест, ягон ҷиноят, ягон чи нест. Ҷинояткор гуфта, ҳам аз мақомоти ин тараф, ҳам аз мақомоти Россия, ки дар назди ӯ худшона нишон дагиян ку, дастшон дароза, забоншон дароза, то ин ки коршона буд кунанд. Кори моро буд кунед, моро инами одам зид мон баромада, мо ина шуморо ҷангда кӯмак кардем. Ин намиай ҳадаф, ягон чизи дига нестай. Дарднокаш ҳамиае, ки барои чӣ мардум вақте ки зидди ӯ мебарояд, мебароянд, кори ҳаморо ҷиноят мегӯянд? Барои чӣ мардум вақте ки зидди ӯ мебарояд, мебароянд, хиёнаткорш мегӯянд? Барои чӣ? Яъне ки Момаҷон ё ин ки Лангулӣ миллатай, давлатай? Чӣ ба касе ки ба зидди иё боша, ӯ ҳамин гунаи намоиш метанша, ки гӯё ки ин шахс зидди миллат боша, зидди давлат боша? Ва чӣ ба ҳамира одамо наметавонанд фаҳманд? Аллакай бисёриҳош хушбахтона мефаҳманд, лекин медонед шумо, ки бозам ҳастед одамое, ки наметавонанд фаҳмида. Связи бародар часпид ва фикрам, кадоми зангш зад. Ва и бародара, бародаро, ози ма мефаҳмонтон, мумкин касе ки нашинохта боша. Чокат, бародар, ягон кас занг зад, бибро як бора Телеграм, Телеграмай хеле свернут ку, байсарака бидро ку. Чӣ гап шид байнда, мурдак? Чӣ сабаб шид? Занг зади, ака, се бор ҳуч мекунам, соединение мебураш нест. Агар нашава, метавонӣ ки алоҳида видео кунӣ. Ман иҷа савол мехостум пурсум, та мақсад мардум да фаҳмонем ҳамон чоиша, ки ози ман мардумам мегум, як бора голосата та мемонум. Короче, бародаро, касе ки агар нашинохта боша, и ҳамо одаме ҳастае, ки вақте ки Момаҷон дар хонаи Аллоҳ дашном кардагӣ буд, як бародаре аз падараш. Нанавис, мегум, вообще нанавис, гуфтаистодам, даҳани падарат бигум баден. Ва ҳамин одама раб додистае, гӯё ки одами ма боша ё ин ки ягон фалону беҳмадон, ва суратҳоиша, ки видеое ки ба зидди ма мекунанд, суратҳои ира мондестае. Ва дар претензияи асосии одам ҳамияе, ки ира ба ма раб додестае ва суратҳоира дар видеое ки зидди ма кардестае, суратҳоира мондестае. Ва муҳимияташ оне, ки чӣ гунае ки одам мара баъдан гуфтак, ҳамун ҷоере ки Момаҷон баъдан видео кард, ки ина нигоҳ кунед, ки маро одам чӣ гуна дашном карду, баъдан ман чӣ гуна дашномаш кардам, гуфтак. Албатта ки и ягон ҷои сафед кардан нест, яъне ки чӣ гуна дашномот кунанд, накунанд, ту набояд чунин дашном кунӣ дар ҷавоб. Лекин хичалангули ки Момаҷон ҳамин гуна сафед кард, ки и одам гӯё ӯра дашном карда боша дар ҳамон ҷо, баъдан ӯ дашном карда боша. А ин одам мегӯяд, ки ӯ дашномо буд дар аслам, лекин дар ӯ вақт не. Яъне ки Даҷҷол дар ҳамин ҷамбо хирабша гузарон, ки и дашномошон будай, действительно, чӣ гунае ки худаш нақл кард. Ва пешакӣ вақте ки дар хонаи худо чунин дашнома кард, баъдан дид, ки ин дар прямой эфир буд ва шарманда шид. Барои худша ҳифз кардан дашномои пешинаи, записи пешинаи ира мегира, мемона ва ба мардум ҳамин гунае нишон медиҳад, ки гӯё ки им аз ҳамун момент боша. Нанавис, мегум, вообще нанавис, гуфтаистодам, даҳани падарат бигум баден. Ина ҳамира, бародар, ҳоло ма голосовоим гирён буд, мардум дам фаҳмондум. Ҳамира метавонӣ, ки ба суханҳои худат, мисол, чӣ гунае ки буд, худат фаҳмонӣ. Худат хита видео кунӣ, баъдан ман ӯ видеота дар давоми ин видеомон мемонам. Ҳамин чизое ки ҳоло ман фаҳмондам, ира бо ба забони худ, масалан, худ бо пратар медонӣ чӣ гап шидагӣ буд дар уҷа, кайф шидаи, чӣ хел шидаи, дар умум фаҳмиди. Охи, ира бо сухан аз давоми Луқмон хушаст мегӯянд. Чӣ коре ки дар байни шумо шидагия, аймада ту хубтар медонӣ. Дар бораи оне ки, бародаро, чӣ гуна ира ба ман рабт метия, ба номи Худо, ҳамин вақте ки ҳамин кору боро сар шиду суратҳои ира дар видеош мондана шурӯъ кард, Момаҷон баъди дар ман нависонд, ки бародар, нем хеле капай, нем хеле кора. В общем, хай, худаш ҳоло видео куна, баъдан бо пурратар мефаҳмем шумо. Брига попробуй ки ака занг биза, уже VPN. Гӯя брига занг биза, попробуй. Часпидак чи хеле ки хайрат сос VPN ма удалить кам, сос шид баъд. Як хел сайтҳо зид зид мебурояд. О, акай ки Муҳаммад, иҷа ами як чӣ гуфтаним да мо. Вай мо барои як клиника обращаться кам, ҷанг шидам. Камерат хомӯш, айдарак дорӣ? Чӣ нишон наметам? Хомӯш, ози хомӯш кардагӣ. Ина. Чӣ? Не. О, шуд, шуд. Хоб, рафтем. Хай, мо ҳам клиника обращаться кем, и даҷҷол ай байн даромад барои акнун намедонам як сери сирх чия ӯ ба маънеи ӯ як кафе ӯ туркоро ваъда додае ки қатчи кор мекард, ки кортро ҳал мекунад. Мақсадаш буд ки, мақсади мо буд ки ӯ ай миллати тоҷик бахшиш пурсанд, суми маро баргардонад. Сума баргаштан, бахшиш напурсидам. Даҷҷоли бобоҷонам ҷа маълум шуд, ки барои пул шидан миллати хича фурӯ ай пишти туркман шид. Ишмаил сурат мамон дар телеграмаш. Ин тема ба коргарои амният биромад, фаҳмиданш ки даҷҷол биромад, бахшиш пурсид, бахшидмиш пешаи Рамазон. Чувак, ё ҷанг менана, ҷои ҷанг ҷанга, ҷои нанг нанг. Ҷанг мекунанд, нигаҳ мекунанд, я ид меоя, Рамазон меоя, сразу мебуранд, бахшиш накале неместанд. Ман алҳамдулилла мусулмонам, ман бовариш кардам, бахшидимаш. Пешаи Рамазон чӣ хеле гуфтам ба коргарои амнияти Тоҷикистон дод. Ба генералои гуфти худаш киян, во ман намедонам. Бе Душанбера рафтам, қасам ба Худо, ай пеш сомонӣ занг задам, ман бародаро гуфтам, бо бирё ака бием, ма ира я масъалаша бине. Ё ки не, гуфтам, мо ба дастгоҳи президент мебурам, мо хетуна мебурам, ман ай муҳоҷиро нестам. Ман 18 сола дар муҳоҷирӣ кор мекунам, мо медонам, я муҳоҷир мебара, како қасам ба номи Аллоҳ, бобоҷон ё хурсандӣ мекунад, ки ӯ сум кор мекунад, не ки модари тоҷик дар ҳоҷа ой чишмаш мереза. Мефаҳме амира шумо? Бале, бале. Ма 2007 ҳамиҷаем, аксари хеле мурда набуд, намемурд. И бизнес ай чия? Инам хеле ма гап задестам, открыто гап мезанам. Барои ма қатъи бачаҳои пуло ванҷ Помир калон шудагим, медонам чӣ хеланд. Ман қавмпараст нестам, алҳамдулилла мо мусулмонум. Аммо Ҳазрат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта, ки ҳар бандае ки қавмпарастӣ мекунад, вай ҳурмати ман нест. Барои ҳамин як худо задаи даҷҷолай. Ма ай коргарои ҳукумати Тоҷикистон, ай дастгоҳи президенти Тоҷикистон хоҳиш мекунем, илтимос, и даҷҷолоро, и худозадао хуни миллата хӯрдан, хуни муҳоҷироро хӯрдан. Як картинка инвалид мемона, ай ҳисоби ӯ сум кор мекунад, занашам мебара мехӯна. Пигаранги як ҳарум бо пайдо мешавад. Фарзанди хеле одам ҳарума. Коля и коре дар сабаби ма шуд, бисёр бародаро ҳар хел фикр мекунанд, мегӯянд ин барои сумуш ям сағираи чия, гап дар сум намерава, ака. Коля тоҷика айди синам хеле ман агар қатъиян во мехӯрдам, Тоҷикистон намерафтам, ин рӯзи Коля дар сари ман буд. Ман пига дар ҳамун субдам ранги Коля. Мефаҳме амира шумо? Бале, бале. Чунин як масъала ин буд, ки пул ҷамъоварӣ кардан барои озод кардани Коля, як блогери дигар, ки ба ҳамагон маълум астае, ки дар ин ҷа чӣ кор кардан. Бобоҷон, бобоҷон болои ҷойнамоз мебурояд, зан китоб аввал гира фаҳмидӣ, мега: «Падарҷон, ту барои мо падарӣ, агар зано 1 миллион медодан, ҳоли ма давоят мемирам». И одамо коре кардиан, ки одама шунондиан, э бача. Шумо як сол гуфтеда? Як сол гуфтам. Ҳамин даъводои ман намешуд, суд бегуноҳи шуморо исбот карда, шумо ҷавоб додед будааст. Ма ҳама ин коргарои ҳукумати Тоҷикистон худ. Ман агар ягон айб дошта бошам, монда аст. Баъд ман бубурая бага, ки ҳами худозада ҳамка ҷиноят кардия, ҷиноят нафус ошкор куна. Мара бадном кардия. А бачамо бахну нанг номус дорем. Қай тоҷикобудием ба бачаҳои Кулоб, Ховалинг, Балҷувома калон шудам, медонам чӣ хел будам. Бачаҳои Кулоб мегӯянд, биё, зангаш задан, организовать кардам, биё, ту бачара чӣ айбдор кардай? Тарси. Дар рав масҷид стрелка зада. Биёй тема дар масҷид як кафе ягон ҷо мешине, мега, амира маҳкам кунем, акай Муҳаммад. Суратота удалить мекунем, мега. Ваъдам дод, ман негуфтам, барои миллатам негуфтам, қасам ба Худо. Бобоҷон сета голосовой имрӯга, мо суратота удалить менем, сағира нафаҳмидем ки ту ғармӣ. Ту қадима ранги пулобиё гап задӣ. Ту ҳамшаҳрим да суратота удалить. Маҳалчигира би какая разница, ту ай куҷои кулобии ғармӣ? Гӯш ки гуфтам. Ту тоҷикӣ? Панҷшер, Муминободу Балҷувон, Тоҷикобод як қабила. Инам хеле худозада ранги ту гуфтам, об рӯи ғармиёро рез. Мо бачаҳои бедаки ғарма акам мешиносам. Мо бачаҳои камарои ғарма мешиносам. Мо ҳама ҳам калонтарои Тоҷикистон алҳамдулилла мешиносам. Леки ба ҳамаш биромадам, ҳами кадоме ба Худо биромадам ба бачаҳои ғарм, ӯ гуфтам бачаҳои ғарм чӣ гуфтан ки ачай хча съёмка намепартам, монтаж намепартам. Аги о ира пеша часпидан гуфтем брат, бо гапомо бо як круг дига повтор наравада. Не, акай Муҳаммад, чӣ ба хонаи Худо рафта записе ки ман гуфтам, ман чизе гуфтам, мегум гуфтам, ман запись голосовой роиш кардам. Дар номуси худаш расидам, занаш, духтараш ақоратиш кардам, гуфтам ту тоҷик нагухта, ту тоҷик миллати худта барои пишти тугма фурӯхтӣ, ҳамра дар хонаи Худо монда ки как гуфтам ман зангаш задам. Ҳаму дашном кай буд? Ҳаму дашном кай буд? Ҳами хонаи Худо рафт, ман Тоҷикистон рафтам, и баъди ман хонаи Худо рафт. Дар хонаи Худо ҳамун записа мои темара маҳкам ки ку пеши Рамазон. Не, ҳамун дашном именно вақте ки вай дашном кард, баъдан худша баромад ҳифз кард ки гӯё ки ҳамун вақте ки дашном кардагиай, ҳамун дашном да ту будаю ва ту ҳамун вақт дашномаш кардай, баъдани ғазабишдай ҳамин хел дашном кардай тура. Асли воқеа чӣ гуна шидагиай ҳамун момента, ҳамуро фаҳмон? Ман ҳақиқатша мегум. Ман ами бо мегум, ма бачаи тоҷико будум, ғарми қади бачаҳои клуб кардем. Як акай клуби мара занг зад бе Тоҷикистон, гуфт ки Маҳаммадалӣ алоқа да бубру, алоқа ақурат гапҳои безебум кала дакфуни чӣ бо занг зада бу? Гуфтам акаҷон зангаш назадам бахту қасо. Гуфт ки гуфтам ҳамура хушрӯ гуфт ки ба гӯш кардан ҳамун записое ки голосовое ман ба вуҷун ақурат пешрӯӣ кардам дар Москва, ҳамвора монда як кадам. Ина боварам кунӣ, не ман мусулмон не. То намим рӯз ҳамон ба бобоҷон гап задагӣ нестам. Тасаввур карда накард. Ба ҳар кас мебурояд ки гап зама гап задагӣ. Тақрибан чанд қадар пеш ҳамун дашномо рух додагӣ буд, пеш аз ҳамое ки дар ҳамун эфиршон дашном кардагие? Нанавис мегум, вообще нанавис гуфта истодам. Дани падарат бигум бадан. Ман моҳи феврал гуфтан ки ранги колия тоҷикат менам, одамои подробно бифаҳмону бифаҳм. Одамои дар гирди бобоҷон як бародар манам табибат мекунам, мешиносам ачкали хеле одамо. Мега ки акаҷон бубро ки бобоҷон ай колия бадат менам. Ма бибро бирай Москва, ма бир ма чиз Қазоқистон бирафтам. Милисои шиноса фурӯх ҷои зисти мана. Вақте хона кофтанӣ ки омада ма гирехтам. Аммо акҳо гуфтанд ки мо ҳама шаркам ба зӯрӣ ба худо нами акҳои бегуна ранги бародарам ба мо. Дилш гуфтан ранги мо сағираи камбағали ягон корот мекунанд, мо ҳамаш организовать не бубро бирай инҷо. Бир ман бирафтам. Феврал ма дар Қазоқистон дурмам. 22 бачун. 17 18 дар Қазоқистон дурам, 22 23 дар Тоҷикистон расидам феврал. Ма ина феврал як моҳ шид омадам Россия, вообще бо бобоҷон ай феврал гап назадагӣ нестам ба худо. Ҳамун голосовое мо гап задем, ягон чӣ ҳамун коргарои амнияте ки худаш подключать кард, мана занг задан, смс наиздан, қачон бурмам, ки мара маҳкам кард, то имрӯза қасам ба худо гап задагӣ нестам. Леки бо сурати мана қатъи сурати худат мондааст. Ина ёра мо Москва омам, баъд дидем шо акама дар Тоҷикистон дарак надоштем ки дар хонаи худомон ақурат кас, дар Москва бо гуфтам. Я ака як бор зангам зад, гуфт ақурат чӣ карда бобоҷон? Гуфтам не, гуфт чӣ ба? Гуфт ки дар хонаи худо рафта ҳама ҳар гапш мегӯянд ки дар хонаи худо ҷои ақурат. Охир гуфтам акай бобоҷон мана се бор акай Муҳаммад гуфт бахшиш пурсид. Агар бобоҷон мардак бошад, ман патса набошам мардакам. Байни мардум дар эфир дар бубра бигӯ занам талоқ ҳамин Муҳаммад дар хонаи худо будам зангам зад. Яъне ки як тарафаш оне ус беста ки ӯ дашном пеш аз ин рух додагиай, дуюмаш оне ки дар ҳамун ҷо ҳамун дашноме ки кардаеса, ҳамун дар умум ба ту рабт надорад, яъне ки ҳамин коргарои амнияти Тоҷикистон ай пишташ гап задан мардак бошанд, ҳамун записи хонаи худоро бимонанд, ҳамун записи беанвора рӯӣ кардагиай ку ман ақурат ба телефонам ман голосовой рӯӣ кардам. Ман гуфтамш ки бобоҷон ман тара акай бобоҷон мегуфтам то ҳами қаруза. Ҳамун тарафе ки занг кадомеро гуфтесай, нанавис, нанавис, баъдан дашном мекунад, ҳамун ба ту рабт надора, умуман ту нести вай. Нанавис мегум, вообще нанавис гуфта истодам. Дани падарат бигум бадан. Ба худо қасам ман Яъне ки нигоҳ кунем, бародаро, мисол и одам рад накарда, сек дашном накарда, дашном кардаги айша. Фақат ӯ дашном дар он вақт нест ва ӯ одамере ки дашном кардагиай Момаҷон, чӣ гунае ки бародар мега, ба ин рабт надорад. Уҷа дар хати кадоми дигае гуфтесай нанавис, нанавис, баъдан дашномаш мекуна. Ака биненда маккорию даҷолира. То ин ки хича сафед куна, баъдан мебуроя мега ки бародаро, охи бинен ки мара чӣ гуна дашном карда. Яъне ки ту як одаме ҳасте ки чунин дашномое ки ин бародар кардагията, ту қопча қопча ҷамъ дорӣ. Қопча қопча дорӣ, любой ча мегири, любой вақт мемонӣ. Лекин фикр накарде ки ин одам зиндаай, мебароя ҷавоби рад метиҳад, ё ин ки фикр карде ки дар асл инам ранги Коля тоҷик мекунӣ? Ҳе, Аллоҳ сариштатон кунад. Акай Муҳаммад, мо тоҷик пӯстина обод кардем, мо тоҷикобод ма ғарм нест, не ки ма вакили мардуми ғарм дар вақти хай калонтаро қадиш хез кардам, ҳурматш мекунам бародарана. Ман ҳамаи бачаҳои клуба як гап гуфтам: шумо фикр накунед ки ғармиҳо ранги бобоҷон шайтони даҷҷоланд. Ғармиҳо инсонои хубанд, хоксоранд, олим гузаштагианд. Не ки Ай пишти як одам бояд ки як нация бе урод намешавад. Уроди ами дараи ғарм ами бобоҷон 88-тай и ай ғарм, на ай бедаки ғармай, на ай камарови ғармай, и ай як дараи ғармай. Ай куҷое ки набоша, ай пишти як гови рехинӣ бояд як минтақаро рехинӣ накунӣ. Хай ки иш ма гуфтум, ама акои қадрдони ғарма ки дастуниёша гуфтум ки ако, гуфтан ҳо, гуфтум ма ай пеши шумо гузаштан барои ин неста ки пишти маро бигиред. Агар номуси виҷдони нанги ғармӣ дошта бошед, чӣ хеле мебуроя мардума мега соҳибош бубуроин алоқа даку бигирен, соҳибиш кине дар байни мардуми дигар минтақаҳои Тоҷикистон обрӯи ғарма резондеста. Ҳамин ранги бибиненш, гуфтум масъалаиро. Ранги кӯдакое ки дар вақти мактабӣ ҷанг мешид, баъдан ба сари оташона мерафтанд, ё ки гӯдак ки задаиша оташа даъват мекард, ё ҳам хелиян қатима разбор мекунад, видео мекунад, э хеш табори ҳам дар куҷо қатиин разбор мекунад, видео мекунад, хеш табори. Охи хеш табори мардум тура таҷовуз мекард, чӣ кор доред дар хеш таборшон? Хизшон қади гап зад. Яъне ки ям як роҳи безобита кардан. Акай мана занг зад, падари ман қатӣ баромада. Не, тасаввур кун. Акам занг зад, акай ма гуфт ки додарҷон, ӯ модаре ки тра ғамта мехӯрд, ӯ дар тай хок кард. Маем ғамхӯри ту. Чӣ гап шидаги? Гуфтум акайҷон, дар ҳамин ҷа бобоҷонам қатиш буд видеозвонок, қасам ба худо. Ма гуфтум ки акайҷон, гуфт ки ҳами бобоҷон ай пишти одамое ки миллат ма сума фан кардагиян, бобоҷон мана фуру. Ман ира ака гуфтум, ака боварш кардам. Баъд гашт гуфт ки и ака мега ки биёя дамлисаш метиҳанд ун духтаро, и хелиш мекунанд, тирмаш мекунанд. Гуфтам ҳама иё дурӯғай. Якумаш, ман ҷиноят кардам, ака бугу, ҷиноят ма содир кунам ба мардуми тоҷика бинам. Ман дуздӣ кардам, занша расидам, духтарша бубре, ашкор бига, ё ягон каса озор дода бошам, ҳами 18 сол ягон муҳоҷира буброя бига, мера на колени мес. Қонун астай дар ин давлат, қонун астай, ай воздух не. Акам гуфт ки ҳами додари мана ту бироварда, акай бобоҷон ҷиноят содир кардааст. Чӣ ҷиноят кардааст? Ҷиноят ошкор ка, телефона кушт. Гашт гуфтум ки додар гуфт иҷа миллат рафтаге на бобоҷона тра ягон чӣ намегӯ. Як бор акам ҳами лай камон гуфт, хубш кай, ба худо қасам. Аҳсан. Ма ай дига одамо омадан, зангам задан, пурсидан. Ма ага хеле сағираи ӯ мега ку хуб намедонам чиш бугам. Ма Зафари ғармӣ агар овоз ма бишнава, бубро бига. Ӯ вақте ма дар Россия будем, и бобоҷон дар дуруни дараи ғарм буд. Ма қобшаи сума дар дуруни попшош мегзардум, мебурдум, ай банко сумш ба рӯй мекунам, ай Қазоқистон сумои ғармиро он рӯй мекунам. Ма агар хеле дизди ғар мешидим, ягар ҳарумхӯр мешидим ранги бобоҷон ку, ҳамун сумошона билети гирифтаги Тоҷикистон мерафтам, 30-40 ҳазор долларшона мебурдум. Мисол, кия худаш ки бурумад? Чива муҳоҷиро мебаранд? Ё сум ҷамъ, ё ай тарафи ҳукумат мондагӣ нестанд. Чива ҳимоят намекунанд моро? Ё мардуми Россияро ҳимоят мекунанд дар ҷанг. Ҷои гап, яке мара мекуштанд ку, як қавми гашт мебурад, сум ҷамъ мекунад. Ира медонед шумо? Ира медоне ки ман ози шукрона. Охи бизнес хичон мешава. Тасаввур кун, тасаввур кун, агар роз ягон одам бимонанд, агар ягон одам бимонанд, тра мисол мегирем, агар бикушанд, тасаввур кун, ки бо ҳамин ба фоидаи хишон мешава. Бо пага меброянд, гиря мекунанд, видео мекунанд, мегӯянд: «Амо хизмат кесем, мурдаи бачаи тоҷика бурдесем». Ҳамин хел мекунанд, ҳамун корро ба фоидаи худшон мегардонанд. И тасаввур кунем, бародаро, хеле ҳам мазги, а мазги шайтон чӣ хел. Ози ту худат фикр мекунӣ, бародар ҳақорат кард мана, бифаҳме, соат як ди шав занг мезана, ё да баниям, ё да ҳуҷҷатхона. Сурата дорум, мефора, тема маҳкам шава. Думай, думай, сурата дорум, мефора, фикр ку, фикр ку. Э, бародаро, гуфтум, сурат надорӣ, бар бе занта нишонш бидӣ, бар бе духтарта нишон. Ман бе ту ягон гудакам шантажировать мекунӣ ё ки ягон муҳоҷирам? Баъде ки фаҳмидам, ки худозада чандин муҳоҷира ранги ман хел шантаж кардида, бурда пачкаи сума додагӣ, ака, удалить ки, бахшиш пурсидагиам. Ями чизш ҳаст, охи даҳами як духтаре, ки дар канали ман буромадагӣ буд, бировардама, доказать кардам. Духтар да сурат чароӣ мекунам, мега: «Сурата дидӣ? Сурата дидӣ?» Мега. Баъд ду духтара мақсад ӯ кору борош хая калонтар шид, мушкилтар шид, мақсад ҳаст ҳами корош. Ман ин ҳамуд характерша медонам, ин ҳамуд феълша медонам. Не, ака, ҷа чӣ хеле бачаҳои ёши худмон, аксариятш нав Россия омада, солҳои пеш набудан, ҳар хел фикр менад. Одама як кас мебироя, мега фалони фалон хелай ку, бовар кардан дар кор нест, то ҳақиқата набинӣ. Ҳақиқат, ҳақиқат, қори Абдуваҳоб қапи дуздиша, барада теҷи қапи дуздиша. Ина Умеди Садора ма дар Душанбе қатина Сабр магазин дора, як блогери гае ку, дар пеш сомонӣ дидам худам. Ба Умеди Садо бубра, агар ма дурӯғ бугум, буга ин бача дурӯғ мега. Қапи ҷеби ма шинохтам. Гуфтум: «Чӣ ба бобоҷонам хелӣ кадай? Чӣ ба мара туҳмат кадай?» Ма ами Умеди Садора, ба Худо қасам, ина агар мардак боша, бубра, буга ки сем ин бача рост мега. Барада теҷи дуздиша қабид, қори Абдувоҳоб дуздиша қабид, ӯ занак қапид, духтари инвалида, гудаки инвалид ча монда. Ина пули масҷида дуздид, пули колияра дуздид. То кая муҳоҷироро хун шума механӣ? Дар умум ба ҳамин ҷанбаст мекунем, бародаро, як кӯтоҳ гап мегӯм, вақтам хела шид. Дар умум Лангулӣ, Момаҷон, ино қонун нестанд, ино тамоми миллат нестанд, ино давлат нестанд. Касе ки ба гуфтаи ино зид боша ё касе ки зидди ино боша, маънои ӯро надорад, ки хиёнат ба ин миллату давлат кардааст. Ҳамира бояд дарк кунен, аз ҷумла муҳтарам мақомотҳо. Яъне ки касе ки зидди ино мебарояд, мебароянд, меганша, ки и зидди миллатай, зидди миллат, давлат ино худшон ҳастанд. Шумо як бор нигоҳ кунед корҳои ҳамиёра, ки чӣ корҳо мекунанд. Ҳар як корҳоишон ман видео кардагим, ки хиёнат ба миллат бояд бас шавад. Дар ҳамун ҷо ман тамоми ҷиноятҳошона полочка ба полочка мондагим, ки барои дилхоҳ муфаттиш кейси тайёра. Корҳошон ҷиноята, именно ҷиноят. Марҳамат, бигирен, ӯ тарафа нигоҳ кунед. Касе ки зидди ино мебарояд, маънои ӯро надорад, ки ӯ ҷинояткора, маънои ӯро надорад, ки ӯ хиёнат кардагия ба миллату ватан. Ман ҳамин як гап гуфтанем ба кулли мардуми муҳоҷир: Худованд чӣ муроду мақсаде дорӣ, ба муроду мақсадто бирасе. Ако, ай ки ҷои Тоҷикистон ҳасте, Худоҷон саҳат саломат ба пеш зану фарзандотон бирена. Қасам ба Худо, бобоҷон душмани миллати тоҷик аст. Қасам ба Худо, ман гарданма бигирам, ман бобоҷона намегум правлять кунам. Ман поддерживать мекунам, дар кор шава, мебурам, гап ма ҷавоб мегум, зиддиш бошад. Миллата фурӯхт барои сум шида, барои як кафе. Бо фикр мена, бобоҷон, ман намедонам дар кадом кафе фарёдиш кардам. Ӯ одамои дар гирди бобоҷона якташ одами худам буд. Бародар гуфт, ки бобиро, ки ҳамин хела не, ки ӯ фикр мена, ман ин гапҳоро дарак надорам. Ман ай тамоми коргарои амнияти Тоҷикистон хоҳиш мекунам, ай номи шумо гап мезана, ай номи генералои Тоҷикистон гап мезана, ай номи ака Исмоил гап мезана: мардуми муҳоҷира чашм алои чашмшон гирифта, гумроҳшон карда, метарсан ҳақиқата гап занад. Ба номи Худо қасам, ягон коргари амният, коргарои амният мара занг задан, насамда коргари амният да якш генерал будааст, чизе будааст, ӯ мардаканд. Якташ гуфт, ки ҳимоя кардани ватан як гӯшаи эмони мард аст. Ба Худо, бобоҷон се бор акай Муҳаммад мебахшӣ гуфт, бо Худо зада дар хонаи худомона таҳмат кард. Садқаи қуръонҳои фурӯшид кина, э даҷҷол, садқаи ҳамун хонаи худот кина. Мардум хонаи худо мераванд, ай бародаро, ай ҳама хеш бахшиш мепурсанд. Ягон гапи пасти баланд нагуфтанд, ту худозада дар хонаи худо рафтӣ, хеле дашнома қабӣ кардӣ. Нанавис мегум, вообще нанавис гуфтаистодам. Даҳани падарат бигум бадан. Э бобоҷон, бози мана бишнавӣ ку, қасам ба худо, накалени ай миллати тоҷик местӣ, бахшиш мепурсӣ қатъиянам туркману. Ё ки не, и хелет намемонам. Я ҷабри дидаш худам. Кадом бародарро озор дода, ага мардак бошӣ, натарсе. Ин ака Муҳаммад Абу Иброҳим бинависе, мара меёвед. Қатъи ма якҷояшем, ба худо иёра айбай набарен ку. Иё ҳеҷ вақт ба фоидаи муҳоҷир нестанд. Иё ба фоидаи миллати мо нестанд. Иё барои сумкоркунӣ худшон. То ишто менан, реклама менан, иё показуха. Иё ай мазҳаб, ай дин гап мезананд, дар дили мо медонанд ки мо худоро бовар менем. Иё як худо бехабаранд. Агар и ай худои бобоҷон хабар медошт, ай худо метарсид, нақо дар хонаи худо ақурат кунӣ. Эй, уш маълум яко. Бо мега дар хонаи худо набуд. Э, беш ҳама ҷо хонаи худо, э. Ҳама ҷо. Тамоми вселенной. Бародаро, дар ҳамин ҷа мо барномаро ҷамъбаст мекунем. Дар умум фаҳмем ки ки пушти миллата мегирад, ки зидди миллат ҳаста. Дар вақти Крокус, вақте ки ман баромадам, ба фоидаи мардум гап задам, гуфтам ки чӣ гуна пастава кардан, чӣ гуна бо мардума миллата, ҳам ба забони русӣ кардагим, ҳам ба забони тоҷикӣ видео, ино баръакс баромада ҳамин миллати моро пас заданд. Баъдиш оне ҳастае ки мара меброянд, мегӯянд ки и хиёнат мекунад. Барои чӣ хиёнат мекунад? Барои чӣ хоина? Барои он хотире ки зидди Россия гап мезанад. Э э бача, моро как ғулом кардагиай Россия. Зидди Россия гап задан, тоҷик, шаҳрванди Тоҷикистон дора, хоини тоҷик мешава? Не, хоин ти именно ки миллати бегонара боло мевардорӣ, то ин ки дар болои сари миллати худат ҷабр кунанд. Тии хоин ки ҷанги бегонара дастгирӣ мекунӣ, гуманитарный помощь ба худат дар мошино бор мекунӣ, мебарӣ, то ин ки биҷанганд ва то ин ки мардум да бо як рӯҳбалад шававу дигар бародарои тоҷикои мо дар ҷанг мурдаистанд. Шумо дар бораи ваёш гап намезанед. Магар намебаранд мардуми тоҷик дар ҷанги Россияву Украина? Мебаранд. Чӣ ба гап намезанед? Чунки шумо ин чиза мехоҳед худтон, шумо ин чиза таблиғ мекунед дар байни мардум. Ман ба шумо намегӯм, шумо худтон ира 100% медонед. Ман ба мардуми ин азизи муҳтарам мегӯм ки шумо, бародаро, ҳаракат кунед ки дар чашмтон хок напошанд. Хок ки дидем ки омадестай, чашмтон напошед ё ки яктараф бестен, ки ҳамн хоки ҳамон назана. Фикр худро дар комментария бинависем. Бародаро, бетараф набошед, лайк монданро фаромӯш накунед, то ин ки ба дигарон бираса видео. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.